салом алейкум бародарон. ин суруд бахшида мешавад ба шодравон баҳромҷони ғафурӣ ки имрӯз дунёро тарк карданд. рӯҳаш шод бод, ҷояд ҷаннат бод. баҳроми мо куҷо рафт, гашт аз мо ҷудо рафт, марги ногаҳонӣ бибурдаш, ӯ ба сӯи худо рафт. холи шуҷоат канор мон, азиз будӣ баро мо, хотираҳотан ки бо моз нома зинда мемонад. بس دیگر غم آوردن، بس دیگر غصه خوردن، جدا شد از یار و هم برادران کی مردن. بهرام زی بین ما رفت، در سر دم من آگاه